ассалому алайкум бинандагони азиз, мо алон ба шумо питсаи маргаритаро нишон медиҳем. Шояд ки баъзеҳо намедонанд ки питсаи маргарита чи аст. Яъне питсаи маргарита аслан чизе намехоҳад, фақат як хамир аст ва питсазозе ҳасту сир, яъне панир. ин ҳамун мисли ҳамон вақта ки 200 грамм хамир бояд бошад андозааш. Михел чӣ мекунем ва тавсияи хамири питсаро ҳам ба шумо гуфта будем. Мисли ҳамон мо алон инҷо дастгоҳи надорем ки ино кино кунем, вале бо даст бояд кино кард. бубинед чӣ қадар хамир нарм аст. Агар хамир нарм омад, питса дам мекунад. Яъне дам мекунад, бозам барои хуб аст. равған мекунем. Паркуб мезанем то ки бод накунад. پنجاه میلی گرم پیتزا سازه و از 100 تا 150 تقریبا سیر. شاید که از این هم بیشتر کنید می شود چون که فقط سیر است و پیتزا سازه. همین تمام. تمام پیتزای مارگاریتا. من یک لذتش رو ببینم. خیلی خوشمزه.